ин равзанаи трансферӣ бояд бузургтарин дар таърих мешуд, вале баъзе дастаҳо дучори мушкилӣ шуданд. Мушкилоти иқтисодӣ асосан бо сабаби нархи баланди бозингарон мешавад ки монеаи трансферҳо мегарданд. имрӯз бошад маҳз чунин бозингаронро ишора мекунем. масалан, тоттенхем намегузорад ки Кейн ба осонӣ тарки даста кунад. дигарон ку розӣ шуданд, вале роҳбари даста Дэниел Лёви ба ин фурӯш розӣ нашуда истодааст. баъзе нафарон роҳбари Тоттенхемро инсони баде ки муносибат кардан наметавонад меноманд ва ҳақ ҳам ҳастанд. мавсимҳои қаблӣ Сити барои Кейн 100 миллион евро пешниҳод карда буд, вале аз тарафи дигар барои ин футболбоз 150 миллион евро талаб доштанд. баъдан Юнайтед ҳам бо сабаби нархи гарони Кейн аз ӯ даст кашид. акнун бошад Бавария забони Лёвиро ёфтан мехоҳад. ҳадафи роҳбари Тоттенхем маълум аст ки барои ҳамлагари худ зиёда аз 100 миллион евро талаб дорад, вале бояд қарори ҷиддие қабул шавад, зеро Кейн соли оянда ҳамчун агенти озод аз даста хоҳад рафт. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. баъди бо 26 гол барои қаҳрамонии таърихӣ кӯмак кардани Виктор Осимхен маълум шуд ки дастаҳои бузург талабгораш мешаванд, вале президенти Наполи Аурелио де Лаурентес ягон пешниҳодҳоро қабул накарду розӣ нашуд ки Осимхен аз Наполи равад. вақтҳои охир гӯё ин мавқеъ дигар шудааст ва даста омодаи қабули пешниҳодҳои бузург барои ҳамлагари 24-сола аст. ҳайрон нашавед, барои Осимхен 140 миллион паунд талаб доранд. маблағ ҷиддан калон аст ва Осимхен метавонад сеюмин трансфери бузургтарин гардад. ростӣ ин гузариш имсол ғайриимкон аст ва илова бар ин президенти даста пешниҳоди тамдиди шартнома барои 2 сол ба Осимхен кардааст. на чандон дуртар аз Наполи Расмус Хойланд таланти дигаре ба ҳисоб меравад. мавсими 2022-2023-ро аз курсии эҳтиётӣ оғоз кард ва баъд дар Аталанта бозингари асосӣ гашт. ӯ 10 гол дар ҳама мусобиқа ба самар расонид ки дар ин рӯйхат голҳои муҳим бо мунтахабаш ҳам ҳастанд. бозингари 20 сола аз ҷиҳати физикӣ ва тактикӣ қавӣ аст ва Аталанта инро хуб медонад. дихати Наполи ва Юнайтедро дида Аталанта метавонад фоидаи хубе ба даст орад. барои Хойланд 90 миллион фунт талаб доранд, вале пешниҳодҳо атрофи 60 миллион евро омада истодааст. Аталанта як гап дорад ва барои бозингараш пулҳои бештар талаб дорад. нафари дигаре ки нархи гарон гузошта шудааст, ин Давид Рая мебошад. вақте ки Лорис аз Тоттенхем рафтанашро эълон кард, дастаи лондонӣ девори худро аз даст дод. интихоби якуми Тоттенхем дарвозабон Давид Рая гашт, вале Брентфорд 40 миллион паунд нархгузорӣ кард. Тоттенхем роҳи дигарро пеш гирифт ва Гулермо Викарияро аз Эмполи харидорӣ кард. Викарио дарвозабони хуб аст, вале на дар сатҳи Рая. давид дар премер-лига бо 77% бозиҳои бидуни голсардиҳӣ беҳтарин аст ва бо пояш ҳам хуб бозӣ мекунад. барои ҳамин Брентфорд ӯро қимати баланд гузоштааст ки бо 27 сол доштанаш натиҷаҳои хуб дар премер-лига дорад. ба ҷои Лорис Тоттенхем дарвозабони сатҳи олӣ лозим дошт. Рая метавонист варианти мувофиқ гардад, вале дастааш барои ӯ пули зиёд талаб кард. албатта Тоттенхем сарфи калон кардан нахосту Викариоро аз ким куҷое пайдо кард. Брентфорд ягона дастае нест ки ин корро кардааст. дастаи Айнтрахт ҳам ҳамин амалро дар ҳисобаш дорад. Франкфурт каму ғам не 90 миллион паунд барои Рандан Колумани талаб дорад. ҳамлагари фаронсавӣ дар дастаи олмонӣ мавсими олӣ дошт ки 23 гол дар 46 бозиаш ба қайд гирифтааст. маҳорати ӯ ба якчанд дастаҳои аврупоӣ писанд омад, вале таъсисдиҳандагони Айнтрахт Аксел Хелман ҳамлагари 24-соларо нигоҳ доштан мехоҳад. ӯ қайд кард ки бозингар на кам аз 90 миллион евро фурӯхта мешавад. гуфтаҳои роҳбарияти даста гувоҳӣ медиҳанд ки Айнтрахт танҳо бо пешниҳодҳои рекордӣ аз Колумани ҷудо мешавад. ба пойтахти Испания Мадрид ҳам менигарем ки Чуамени мавсими қаблӣ бо 100 миллион паунд ба Реал Мадрид пайваст шуда буд, аммо ӯ дар ҳайати асосӣ ҷой нагирифт. рафтани Каземиро бояд барои Чуамени вақти бештари бозӣ медод, вале ин чизро мухлисон шоҳид нашуданд. ана баъди харидани Ҷуд Беллингем шояд ба зудӣ дари хориҷшавӣ барои Чуамени боз карда шавад, вале ин ҳам имконпазир аст ки Реал барои бозингараш маблағи калон талаб кунад. дастаи шоҳона бо маблағҳои калон соли қаблӣ Чуамениро харидорӣ кард, вале ҳоло камтар арзиш дорад. ба фикри шумо боз кадом футболбоз ба нархаш сазовор нест? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро
мунтазир бошед.